14 сол дар театр нақш офаридам. Аммо гӯем ин нақш, ҳарчанд нақш нагӯем, яъне як лаҳза зиндагӣ дар пӯсти нобино хеле бароям душвор буд. Дар 5 дақиқаи аввал рости маро гирия чанд бор маро гулгир карда буд. Ҳар замон мехостам амин маторо аз чашмонам канам. Аслан ки ман дар зиндагии худам аз торикӣ метарсам. Дилам фишор меовард, фишорам паст мешуд. Яъне вақте ки фақат як матои сиёҳро мебинӣ ва ин хеле душвор аст. дар амон роҳгузар месудам, гумон мекардам ки ҳоло ягон мошине маро зер мекунад ва ҳамвақт месудам, садоро гӯш мекардам, садои мошинро. Истодан ё на? ҳар замоне ки садои мошин паст мешуд, ман гумон мекардам ки мошинҳо истодаанд. Аммо баъзан бо кӯмаки яъне тарафайн вақте фаҳмидам ки мошинҳо наистодаанд, бинед ки чӣ қадар хатар дорад. Ман ҳар замон метавонистам ки зери чархи мошин монам. Шояд ёрдамчиҳо буданд, аммо онҳо баъд пайдо шуданд. Гумон кардам ки баъди аз роҳ мошин гузаштам, баъдан пайдо шуданд. гӯш мекардам садои мошинҳоро. Онҳо медиданд ки чашмам бастанд. Агар шояд нафаре медид ки ин навор ба наворгирӣ аст, шояд нафари дигар ақаллан дар дилаш мегузарон ки ҳамин духтарак ҷароҳие хӯрдаасту чашмаш бастааст, бояд роҳро убур кунад. Шояд дар вуҷуд як инсоне мешуд, чунин мебуду, меистоду ва дигар мошинҳоро ҳам манъ мекард, мегуфт ки яъне хоҳар ё апа марҳамат гузаред. Аммо бадбахтона чунин нашуд. Яъне хатар ҳамин буд барои ман. Вақте ки ин мошинҳо меистанд ё не. Камбудие ки ҳаст дар ватани мо дар ҳеҷ ҷо дида намешавад, ин ҳам бошад чароғакҳо махсус барои нобиноҳо, махсус садо, яъне ист ё бирав, ҳам ба забони русӣ, ҳам ба забони англисӣ. Он роҳгузарҳое ки бояд махсус барои нобиноҳо бошад. Ҳатто дар марказ нест. Рости ин хандовар нест, ин дардовар аст. Чунки мо имрӯз одамҳои маъюб зиёд дорем, нобиноҳо зиёд дорем.